саломи дуруди зиёд насибатон буд мардуми сарбаланди тоҷику тоҷикистонии азизам. хайр ягон кас дарояд бибинем. мо ҳоло аз хориҷ субҳоналлоҳ ба ватан саломат баргаштем. дар чӣ ҳастем? дар алайкум вассалом. дар Истарафшани Бостонӣ. Мардуми Истарафшан ягон нафар ҳастед, ки як бор ватантона мешиносед? Истарафшани Бостонӣ. як камтар кор дорем дар инҷо. агар бошад ягон нафар аз Истарафшани Бостонӣ, иншоаллоҳ ки боз иртибот мекунем. хоҳиш мекунам чанд нафаре ки дар пахши мустақим қарор доред, як бор лайка биҷиқен. ҳеҷ гап надорад. як лайк биҷиқен. лайк нест. алайкум арсалом. алайкум арсалом. алайкум арсалом. алайкум арсалом. ба ҳама нафарҳое ки ба мо салом додаистанд мегӯем ки алайкум барсалом. зинда бошед. зинда бошед. Тураев Абдулло Тураев. Салом алейкум. Алейкум арсалом. Алейкум арсалом. Привет, привет. мо дар Истарафшани Бостонӣ. Истарафшане ки макони тиҷорат буд, макони созандаи ҳолатҳои эҳёии тарихӣ. инҷо қарор дорем. ҳоло филми деҳотӣ дигар намебарад. филм мешавад иншоаллоҳ. салом алейкум акифазам. алейкум арсалом. зинда бошед. ҳамаи шумо ҳам сарбаланд шавед. хоҳиш мекунам якбори лайкро пахш кунед, то ки хурсанд шавем. хурсанд шавем. хурсанд шавем. хурсанд шавем. зинда бошед. ҳоло мо инҷа як кор дорем, як камтарак кор дорем. насиб кардагӣ бошад, баъд аз чанд дақиқа насиб бошад, аз Истарафшан ба тарафи насиб бошад. агар душанбе шаҳрамон сафар мекунем. алайкум барсалом. мо субҳоналлоҳ аз берун аз Тоҷикистон будем ва имрӯз Хуҷанд омадем. боз насиб карда бошад пагоҳ ё пагоҳи дигар Хуҷанд. душанбе меравем боз Хуҷанд. филми деҳотӣ насиб бошад мешавад иншоаллоҳ. салому алайкум. созен хубен? саломатиҳо чӣ хел созен? ҳазор раҳмат акаҷон. шумо хуб бошед. чӣ гапу чӣ хабар дар ватан? фақат дуогӯ бошем, ҳамдигарро дӯст дорем, қадр созем. дар ватан дигар чӣ мешавад ба ҷуз сулҳу муҳаббату дӯстӣ? хайр, нафари дар кории мо пайдо шуд ба зарати зиёд. паноҳи якояки шумо ба худо. боз гап мезанем. нафарҳое ки мехоҳед ки масалан гап занед дар доираи филм ягон чиз, рақами ватсаби ман як бор такрор мекунам. 960 46 45. 900 бахшиш зиёд натонистам хондан, барои ки вақт неста. 960 46 45. 960 46 45. худо нигаҳбони шумо бошад. паноҳ ба худо. худоҳофиз.